Давай, шогирдако, ответи, тайёр мешем, ишай Москва, Питер, ушай Англия, давай, Джамшин, дис, да, устодию 102, шоҳи шоҳои рэп, Навик МС, 2022, Free Boys Records. Ё рэпа баски, ё ки шайтонира, мебина ҳайрон мешава шайтон ира. Аҷаб рэпери хира, бояд ҳама чира гира. Навики дофтада меёра саломи ҷаҳонгира. Просто даи рэп ҷо кардем мо суханои бада. Ранги ҳаму дисое ки мезадида абада. Не ки бе ҳақорат, пагонаи шашто туз. Ки яке зиндагӣ меёрад аз сари номус. Хета яка ё чоҳи шогирдота вазир кади. Рэп да ба дурӯғи қасол мухлиса асир кади. Ош шавад ютуба бехти икс бета кир кади. Чанде обод кади рэпа ҳаму қаҷазир кади. Пири кор, биё баска дар охири кор. То кая ҳамчун рэпер меброи мардум шикор. Ё баска ака казино да бозиёи боира. Ё баска ҳамчу шоҳи рэп да эфир гардоира. Бинда, рақобати зинда, гапачинда, зади заминда. Зурат омад нараздинда, накаш барони қоб. Хета нагиру қоб, шухи нака бар боб ки мезанад ба ҳар боб. Бинда, рақобати зинда, гапачинда, зади заминда. Зурат омад нараздинда, накаш барони қоб. Хета нагиру қоб, шухи нака бар боб ки мезанад ба ҳар боб. Иҷа уқайби шон нест, иҷа айби шаҳбозай. Шон просто я рэпера, я шаҳбоз қиморбозай. Даромади шон ай рэп бениҳоят созай. Не ки шаҳбоза диди чо кард, натури ғозай. Мирғиё мирғира баски ё давои паридана. баъди бозии ту мардум баска билет харидана. хит кардан ки идофам шон бо чӣ дурӯғе бофтам. қакаде нашид машеникитон тофт. шайтон да пеши ту бе музика мекина рақс. дурӯғҳои тура ки бовар мекина ғайри макс. яхе сучка ҳарчи мега нашоти сука. Сука, фука, хайф кади фука. Фу, намон фука, абачай чиё датай. Медони куда даҳан калимаи шаҳодатай. Чӣ ҳаётай ки қати ҳама боши дӯсти нони. Та нашони нашон пол, та просто я шайтони. Бинда, рақобати зинда, гапачинда, зади заминда. зурат омад нараздинда, накаш барони қоб. хета нагиру қоб, шухи нака бар боб ки мезанад ба ҳар боб. Бинда, рақобати зинда, гапачинда, зади заминда. зурат омад нараздинда, накаш барони қоб. хета нагиру қоб, шухи нака бар боб ки мезанад ба ҳар боб.